بسم الله الرحمن الرحیم. ассалому алайкум ба кулли шунавандагони канали тавозуни ҳақиқат. умедворам ки ҳаматон созен хубен. ирӯзо бисёр комментария менависанд ки бародар мо анаин хел хоб дидем, таъбираш чист? барои чӣ дигар видео намекунӣ? барои чӣ ба комментария ҷавоб намедиҳӣ? омад чӣ хел ҷавоб битам? вақте ки ҷавоб метам дар комментария менависанд ки шумо дурӯғ мегӯед, як таъбири хова 30 намуд мекунем. ма ягон чиза ай пеши худам гап намезанам ку. нахо мо бихезем ай пеши худмон гап занем. мо ҳам як чиза мехонем, дидаву дониста мекунем. хулас бародар, агар таъбири хоби кардагии мо ба ту маъқул набошад, метавонӣ бе ҳамун гапи дағал барои тамошо накунӣ. ягон кастира ку маҷбур накардай ки ту буд рӯи тамошо кунӣ. ма ку ба иззати нафси ягон тайта нарасидам. лек чаро шумо ба иззати нафси як каси дига мерасед, ма ҳайронам. эй ки моро аз одамгарӣ насиҳат мекунӣ, худ агар одам шавӣ, олам гулистон мешавад. қабр дар хоб маҳбас аст. нафари муҷарраде ки дар хобаш қабр мекунад, оила бунёд менамояд. рафту шахсе чунин хобдида оиладор бошад, умри дароз насибаш мегардад. шахсе ки дар хобаш вориди қабр мегардад, дар бедорӣ ба маҳбас меафтад. дар хоб дидани қабри олимони машҳур маънои аз ҳақиқат гурехтанро дорад. нафаре хоб бинад ки ба қабрҳо борони сахт меборад, аҳли оилааш аз лутфи парвардигор бархурдор мегардад. хоб дидани қабрҳои зиёди ношинос маънои бо афроди лаину ҳилагар робита намуданро дорад. барои худ дар хоб қабр кандан, дар бедорӣ хона сохтан аст. фаришта ё ин ки малоика. дар хоб дидани фариштаву малак нишондиҳандаи он аст ки инсон дар зиндагӣ ба шӯҳрат ва иззату эҳтиром мерасад. агар фариштагон ба масҷид ворид гарданд, маънои онро дорад ки шахси чунин хобдида бояд хайру садақа ва аъмоли нек ба анҷом расонад. дар кӯчаҳо гаштани фариштагон маънои онро дорад ки шахси хобдида бояд дар тарозу ва ченақ дақиқкор бошад. дар қабристон дидани фаришта аз паҳн шудани бемории вабо ва дар миёни олимон ва марги зоҳидон хабар медиҳад. ҳар нафаре ки дар хоб фариштаро мебинад, бояд тавофи хонаи худо намояд. дидани фариштагон дар майдони ҷанг нишонаи бар душман ғолиб омадан аст. агар фариштагон сари танзим фуруд оранд, ин нафар ба тамоми орзуву ниятҳои худ мерасаду шӯҳрат ба даст меорад. бо фаришта мунозира кардан маънои бо вазъияти душвору рақитовар афтидани инсон аст. нафари беморе ки дар хоб ҷанги фариштагонро бубинад, рӯзи маргаш наздик аст. дар хоб дидани паррандагони ношинос маънои онро дорад ки фариштагон дар парвозанд. агар нафаре дар хоб бубинад ки дар сурати фаришта баромад мекунад, аз бадбахтиву некномӣ раҳо мегардад. агар бемор чунин хоб бубинад, рӯзи маргаш наздик аст. дар ҳаминҷа видеои имрӯза ба анҷом мерасад. то видеоҳои оянда, худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад.